ҳамагӣ 10% мардум реальный результат овардан метод туба. ҳамон результате ки ту ажидат мекунӣ ҳаве овардан метод. Не ки ҳамин 10% мардум ҳама вақт 10% ё 15% ё 20% зиёдтар мехоҳад пул коркунӣ нисбати обычный сотрудник. Мисол ҳамин хел бухгалтери А+ класс ойле ки баландтар мехоҳад, чем обычный бухгалтер. Маркетологи А+ класс ойле ки баландтар мехоҳад. Ту ҳава те, зато ту ба ин результат мебиёрад. Ту лучше ҳава те. Чем ҳамон кадре ки арзун метию, не ки результат намегирӣ, вай туя банкрот мекунад. Даст бардошта такрор кунем. Хорошие кадры стоят дорого. Плохие кадры еще дороже. А ҳама чизи қимате ки шумо меафтад, кадри нотавон. Кадри нотавон ҳама қимат мефурод ки на выходе шумо банкрот мекунад. Шумо нигоҳ кунед, баъд аз 1 сол 2 сол конкурентҳо ба қувват шуда мебарад, бозортона мегирад. Шумо бобояд саратон мен хел фикр набоша ки кампултиам ё ки кадри арзунёбам. ҳама вақт вақте ки мо мегӯем ки хароҷота кам кун, себестоимоста кам кун, мо дар назар надорем ки ту кадри дешёв ёб. Кадри арзун ин нишонаи оне надорад ки шумо кори тавоно карданед. Ман гарантия метиҳам ки кадри слабе, а ҳама қимат мефурмадагии инсон ба кадри суст. кадри суст беҳад қимат мефурод. Кадри суст клиенти шумо маҷбур мекунад ки клиент муроҷиат кунад конкурент ба.